Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом Тиҷей. Айни замон дар 46 микрорайон қарор дорем. Дар ин ҷо 446 Содот, дар ин тараф бошад бозори Саховат, супермаркети Бияк ва дар ин ҷо мост 46 микрорайон ва дарёи Душанбинка. Хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Хафои ҳамин бинои 12 ошунага. Бисёр бад гап намезанем. Рафт. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар он ҷо 446 дар ин тараф бошад дарёи Душанбинка. Ва хонаи имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истиқомати ҷойгир аст дӯстони азиз. Бино аз 12 ошуна иборат мебошад. Хонаи имрӯзамон дар 10 ошунаш ҷойгир аст. Лифт дорад ва дар ин тараф бошад дӯстони азиз гимназия 76, 74, мактаби 3. Ҳамат ворид мешавем. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ се хонага кардагиам бо масоҳати тақрибан 75 метри квадратӣ дар 10 ошунаи бинои советӣ. Худи бино аз 12 ошуна иборат мебошад. Лифт дорад, лифт кор мекунад, бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст дӯстони азиз. Набормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар ин ҷо даромадгоҳ дӯстони азиз, шкаф, прихожая, ҳаммом, ҳоҷатхона ва дар ин ҷо бошад боз шкаф аст дӯстони азиз. Якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра ва ошхона. Аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. Якум ҳуҷраи истиқоматӣ. Хона қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад дӯстони азиз. Яъне баъзе чизо меисад, баъзе чизоҳо мебаранд. Кондитсионер, кухни гарнитур, решетко, яъне панҷаро ҳамашо меистанд дӯстони азиз. дар ин ҷо балкон аст, так даҷо барои чизмонӣ. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона мебошад дӯстони азиз. отопление ҳаст, 100% кор мекунад. чӣ қадр ки гуфтем, барқ, об, отопление ҳамаш 100% кор мекунад. бо ҳама ин чизҳо таъмин аст. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. гимназия 76, гимназия 74, мактаби 3, сета мактаб дар наздикии хона ҳаст. назди хонада садик, бозорчаи 46, бозори Саховат на он қадар дур аст. бо транспорт умуман мушкилӣ нест дӯстони азиз. ва ин сеюм ҳуҷраи истиқомати тамошобинони гиромӣ. дар ин ҷо ҳоҷатхона, дар ин ҷо ҳаммом. чӣ қадр ки гуфтем, сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хонаи се хонага кардагиам. ва ин ошхона ва балкон дӯстони азиз. шкаф аст, тапча. дар 46 микрорайон минтақаи беҳтарин наздикии мости 46 нархи хона бошад 670 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.